майдони асосии консерти кишвар чанд ҳафта боз пуродам аст. ҳазорҳо нафар барои барномаи бошукӯҳи таҷлил аз рӯзи истиқлоли Тоҷикистон омодагӣ мегиранд. дар ин ҷо навозандаҳо, овозхону ҳунарпешагон ва дигар намояндаҳои аҳли ҳунар ҷамъ омадаанд. аксари ширкатдорон хонандагон ва донишҷӯёнанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 24 ноҳияи Фирдавсӣ ки имрӯз дар чорабинии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ки мо мана тайёрӣ дида истодаем ки чорабиниро дар сатҳи баланд гузаронем. иштирокчиёни мактаби мо иборат аз 24 нафар ҳастанд ки мо қисмати рақси Бадахшонро дар ин ҷо иҷро мекунем. мо аз ноҳияи Фирдавсӣ омадагием барои маршировка 9 сентябри истиқлолият. як моҳ шуд машқ мекунем. мо бояд дар ҳамаи чорабинӣ яъне парчами ватанамон нишон бидем. мо либосои сафед пӯшидагем, бо ҳастанд бачаҳое ки либосои сурху сабза ба бар кардагем. ин гуна барнома ва консертҳои пуршукӯҳ тақрибан дар ҳама ҷашнҳои муҳими давлатӣ баргузор мешавад. баргузоркунандагон мегӯянд тамрин ва идораи ҳазорон нафар ки аксаран хонандагонанд кори осон нест. идора кардан ва роҳнамоии издиҳом бисёр мушкил аст. агар хато накунам тақрибан 10,000 нафаранд. мо кӯшиш дорем бо ин 10,000 кӯдак кор кунем. санъаткоронро даҳҳо коргардон раҳбарӣ мекунанд. ҳар як гурӯҳ коргардон дорад. саҳна ба чанд бахш тақсим шудааст. 20 режиссеров и столько же балетмейстеров пытаются совместно 20 коргардон ва ҳамин теъдод устодони рақс талош доранд дар саҳна мӯъҷиза офаранд. дирӯз тамрини ниҳоӣ бо истифода аз нуру рӯшноӣ гузашт. онҳое ки консертро тамошо доштанд баҳои хуб доданд. барои баргузории консертҳо аз буҷа чӣ қадар маблағ сарф мешавад маълум нест. мақомот дар ин бора маълумот намедиҳанд. аммо яқин аст ки таҳияи сарулибоси ҳазорон нафар, ороиши саҳна ва таъмини рӯшноӣ маблағи кам намехоҳад.